салом алейкум дӯстони азиз, ин аст барномаи Made in Tajikistan аз Азия Плюс. Бо шумо ҳастам Рафаэл Гулов. Ба ин ҳол мо қарор дорем дар вилояти Суғд. Имрӯз мо бо шумо маълумот медиҳем дар бораи корхонае ки аввалин шуда дар Тоҷикистон профилҳои алюминиро истеҳсол мекунад. Меравем ва аз наздик шинос мешавем бо кор ва фаъолияти заводи Лега. Дӯстони азиз, рафтем. шумо ҳаморо тамошо кардаистед. Пас шумо бояд донед ки ширкат дар соли 2008 ташкил шуда аллакай дар бозор ҳамчун таъминкунандаи асосии профилҳои алюминӣ ва ҷузъҳои иловагии онҳо мавқеи хосаи худро пайдо кардааст. дӯстони азиз, айни ҳол дар дасти ман аст профили алюминии нимтайёр ки баъдан рангубор шуда омода мешавад ва айни ҳол ман марҳилаи чӣ гуна аз ин алюминӣ ба ин алюминӣ табдил ёфтанашро ба шумо мефаҳмонам. рафтем. дӯстони азиз, оташдоне ки дар пушти ман мебинед, дар дохили он дар ҳарорати 720 дараҷа гармӣ алюминӣ об карда мешавад. баъдан тариқи ҷуборҳо ба ана ин механизм ки аз алюминӣ газро мегирад фиристода мешавад. баъд аз ин ба марҳилаи дигар қолаббандӣ ва марҳилаи дигар гомогенизатсия ва охлаждения, яъне хунуккунӣ алюминӣ фиристода мешавад. дӯстони азиз, баъд аз марҳилаи литейнӣ ғуллаҳо дар ана ин таҷҳизот аз сари нав гарм карда мешаванд ва баъдан гармогарм ба системаи пресс фиристода мешаванд. дар он ҷо профилҳо истеҳсол мешаванд ва баъдан мувофиқи талаби мизоҷон кормандон профилҳоро мебуранд. ин профилҳое ки шумо мебинед дӯстони азиз чӯбӣ нестанд. гап дар сари он меравад ки мо дар марҳилаи дигар, яъне рангуборкунӣ қарор дорем. дар корхонаи Лега ана ҳамин гуна профилҳо бо ана ин гуна рангубор шумо метавонед дастрас кунед.
шумо дорои идеяи хуб ва ё худ бизнеси амалкунанда ҳастед, пас ҳатман ба фонди Accelerate Prosperity муроҷиат кунед. Дар онҷо мутахассисон дар таҳия ва амалӣ гардондани нақшаи тиҷоратӣ ба шумо кӯмак мерасонанд. Инчунин лоиҳае ки аз тамоми марҳилаи интихобӣ мегузарад, метавонад то $50,000 сармоягузорӣ ба даст орад. То кунун беш аз 100 лоиҳа дар саросари Тоҷикистон амалӣ гардида маблағ гузорӣ шудаанд. Агар шумо хоҳед ба сафи онҳо шомил гардед, пас ба рақамҳои зикршуда занг занед. дӯстони азиз, анаи хокаи сафеде ки мебинед, ин орд нест, ин ашёи хоми ПВХ мебошад ки инчунин дар заводи Лега истеҳсол карда мешавад. дӯстони азиз, маҳсулоти хоми ПВХ ба таври автоматӣ ба экструдерҳо фиристода мешавад ва дар ин ҷо бо дигар маҳсулотҳо омехта шуда профилҳоро истеҳсол мекунанд. ҳама корҳо дар ин ҷо автоматӣ мегузарад, танҳо 2 нафар рафти корро назорат мекунанд. инчунин дӯстони азиз, ҳамин гуна профилҳои қаҳваранг истеҳсол мешаванд ки баъдан бо ламинат пӯшонида шуда мутобиқи дизайни хона ё коргоҳ ба рангҳои дигар табдил дода мешаванд. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки шарики кулли барномаи мо ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ТАДЕС мебошад. ТАДЕС 82 сол дар беҳдошти манфиатҳои энергетикии кишвар. инчунин шарики дигари мо фонди ҷамъияти Accelerate Prosperity мебошад ки барои ба даст овардани то $50,000 сармоягузорӣ ба шумо кӯмак мерасонад. хуб, ин буд нашри навбатии Made in Tajikistan аз вилояти Суғд. дӯстони азиз, то идори навбатӣ ҳатман фикру андешаҳои худро дар зери ин барнома нависед. хайр.